ҳоз як навор мемонам тамошобино аз бозор марҳамат аксияй суруғаша пурра ина биненай берун. Бозори Корвон якм дарвоза пажарка ина якм дарвоза ки ворид гаштем дасти рост мегардем инамиҷа чорум қатор меравем ҷои апаи Оиша. Апаи Оишаро аллакай ҳама медона ки чӣ қадр аксияҳои зур доранд. Доставка надоранд тамошобино, борои арзон беяд бисёр доранд, лекин доставка надоранд. Афсус, шумо худтон биёен ина аз наздик борошона бинен, харидорӣ кунен. То охири навора тамошо кунен. Ина чорум қатора инамиҷа то охира инам чорум қатора меравем тамошобино пеши апаи Оиша. Апаи Оиша очаи апаи Замирай, ҷои Замирара бисёртар ма видео мекунам медонен. Ина марҳамат чорум қатор омадем охираш контейнери рақами 73 дай апаи Оиша. Борои навовардагиан киртои фасон платёра 120 сомон кардагиан духтаро. Киртошон аз 60 сомон сар меша, жимпир ҳамаи чӣ доранд. Хулас ҳозир навор гирифта нишон метам. Ина 73 контейнер. Ина духтарако бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам пеши апаи Оиша омадагием. Нигоҳ кунед, платячаҳои фасон овардагиан. ҳамха хушрӯчай нархошон бошад медонен 120 сомон. Ҳамин навор да ҳозир чизе ки нишонтон метум 120 сомон ай. Ҳозир аз ин тараф ҳам бинен марама духтарако умумӣ карда нишон тим. Баъд бо ҷудогона нишон метем. Ина халато болопушако хулас чанд моделе ки ҳастай беҳад моделакои фасонаки хушрӯан нархҳои беҳтаринаи марҳамат успед кунен киртоҳошам ҳастай ҳар он чизе ки мегирен 120 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвозаи пажарка меша духтаро. ҳами якм дарвоза ки дур омаден дасти рост мегарден чорум қатора то охира биёен бинен очаи Замира апаи Оиша очаи Замира ай духтаро. ҷои Замира не ҷои очаш охирон дая ҳами чорум қатора охирон даян 73 контейнер да. Ина буракои нав буракои фасон мана марҳамат 120 сомон платёра хушругиша диден духтаро 120 сомон. ҳозир ин моделҳои новинкарам нишонтон метем ай саршави як буракак биненда чиха хушрӯан. Ин платё 120 сомон ана мана расветкош ҳамаш ҳастай мана бинен чиха хушрӯчаан моделошам ҳар хелай касседа дар корай ҳатман тамошобино ина биёен ҷои апаи Оиша аз наздик бинен баъд харидорӣ кунен. ёра диден хушругиша ҳаминошам ҳамин нархай духтаро. моделакои беҳтарин нархҳои зур ана ин зур будая чи ай материалаш духтаро. Ина духтаро диден арганза материалш арганза итальянкашам доштияна иношам ҳамин нарх. И арганзаш бо нав буромадай диден чихо фасон ана моделакои зур духтаро. ин нархҳои шок-ай бовар кунен. ина дар ягон ҷо намеёбен. апаи Замира барои шумо апаи Оишаш барои шумо овардагиай. апаи Оишара ҳама медона очаи апаи Замираай буракои зур мебиёранд. ина боиҷа пачка бор омадагиай. ина биёен аз наздик харидорӣ кунен мана ана ба духтаро қисми боло иам хушрӯа бори нав будай ира бинен ин материалш қа хушрӯчаяй мана марҳамат духтаро қисми болора биненда ё сатсимиян оз нишон дутим ина духтаро и тараф 100 сомон боло будагиёшон 100 сомонияй. ина нархҳои беҳтарин ина биёен бинен харидорӣ кунен. боварӣ дорум маҳқултон мешава мана марҳамат 100 сомон тамошобино материалакои хушрӯ ина ё 120 сомон киртакои фасон дидена духтаро. нархҳои дастрасай тамошобино ина боварӣ дорум ки писандтон мебиёя модели Дубай диден духтаро. нарха бинен и материалшон бо арганзае духтаро диден расветкош кати омадай бори нав бори хушрӯ и кам монда будай духтаро. ина модели туи пӯшак мепурсиден 120 сомон да янамуд фасонае ки аҷоибот апаи Оиша ҳамара барои шумо овардагиай. ина иҷада бо 1000 намуд тиграй духтаро. киртаи тигр мепӯшен болопӯши тигр мепӯшен. ина тигрпӯшако биёен чанд намудша апаи Замира барои шумо апаи Оиша барои шумо овардагиай. як бор дига ҷошуна такрор мекунам то ин ки омаден ёвен. бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвозаи пажарка ки дур омаден дасти рост мегарден чорум қатор мебиёен. чорум қатора то охира мебиёен 73 контейнер даян мана марҳамат киртакои фасон дар ҷои апаи Оиша.
дар инҷа боша духтарако ма шумо даҳози боз ҳам аксияи кирторо нишон медиҳем дар ҷоя паёиша як боракак бинен ана мино материалшон чи анапа хишрунекема фасон ина марамат беҳад блеск бесия материалошон бархат мана диден ай пеш чихе хишручай навардан омаде сайлеке аз наздик аҷоиботай 150 сомонӣ кардагиян нем ҳастай ҳамаша аксияи калон эълон кардан 150 сомон успед кунед як моҳ пас сезони ҳамӣ мебиёя ино 350 сомаян баъд мековен духтаро ина барои туй барои ягон ҷо рафтан беҳтарин варианта ина успед кунед бо нархи дастрас харидорӣ кунен чихеле гуфтум як моҳ пас ҳами чизора мековед лекин 350 сума киртая бозори Корвон тарафи пажарка марамат якм дарвозаи пажарка ки диромаден духтарако дасти рост мегарден дасти рост ки гаштен чорум қатор мебиёен чорум қатора охиронаш даяй апаёиша 73 контейнер даян ина биёен киртаакои фасон бисёр доранд бинен пушен харидорӣ кунен доставка надоранд диден духтарако ҳамаи ҳаминоям аксия шидагиай ино ҳамаш алпакои оригиналана 150 сомон 180 сомон 200 сомон ду тарафаям ҳастай як тарафаям ҳастай беҳтарин вариантан беҳад хушрӯй ина бисёриён мепурсанд марамат ҳамаш безрукавка ё жимпирам дорен дидена жимпир безрукавка тамоми намудуш ҳастанд қиматаш 200 сомон ай кадомай 200 сомаш як бурак нишонтен ҳози 200 сомон диден бо 120 шам буда иҷада духтаро марамат ҷоя паёиша биёен ира бинен чихе дарозаки хушрӯ марҳамат 150 сомон успед кунен то тамом нашава ина ё 200 сомонай ду тарафая материал аҷоиботай духтаро палто куртка дар кор намешава зимистонда янамуд ғавсаки хушрӯай ина марҳамат касседа дар кора 150 сомая 150 сомаш я тарафай 200 сомонаш ду тарафай марҳамат биёен тамошобино қариб 10 цветай и чанд сомай дидена духтаро и бо трансформер буда 150 сомонай ду тарафай бо безрукавка мешава бозори Корвон тарафи пажарка марамат якм дарвоза ина тедишам астай теди чанд сомай ишам 150 сомон тарафи пажарка якм дарвоза духтаро ҳами якм дарвоза ки диромаден дасти рост мегарден чорум қатор миёен чорум қатор охиронуш биёен духтарако ина 73 контейнер ҷоя паёиша нигоҳ кунед тамоми намуди жимпиру кожинкатон чанд сомай ёям хишрӯа ё чанд пула хишрӯ духтаро диден арзон 150 сомон ирам 150 ина размер ҳастай диден успед кунен ҳоз дуруст пас мековенам ин чизора духтаро ина биёен 200 сомон и жимпири боира диден 500 сом 400 чанд сом чизай 200 сомон гуфтестиян иш бо 150 сом будая и калтай бароямо ина ё бо 150 дидена иш 200 ай иш дарозай диден духтаро ё 650 сомонӣ хулоса барои модаротон мегирен барои хитон мегирен духтарако бо нархҳои дастрас ина биёен аз ҷоя паёиша харидорӣ кунен ана духтаро распродажа мепурсиден марҳамат распродажаи грандиозни дар ҷоя паёиша 80 сомон 60 сомон марҳамат инаи кирта 80 сомон бо иҷада 60 сомонашам ҳастай иҷада двойкаям ҳастай 80 сомон бо 60 сомаш апа нишонтен ино 80 сомая диден иҷа вариант бисёрай шумо бо биёен аз наздик хитон як буракак биненда беҳад бисёрай киртоошон мана марҳамат 80 сомон киҷодаямо арзонотона я бур нишонтен и 60 сомай чихе зур ушам 60 сом духтаро дидена бозори Корвон тарафи пажарка доставка надоранд хитон биёен тарафи пажарка духтаро ҳами якм дарвоза иам 60 сомона якм дарвоза ки диромаден дасти рост мегарден чорум қатор миёен чорум қатора охиронуш биёен 73 контейнер ҷоя паёиша духтаро аксияи калон дар ҷоя паёиша биёен бинен харидорӣ кунен киртоошон да гап нест киртоошон фасони бадай нархҳо дастрасай мана интихоба бинен чихе интихоб зиёдай ҳамаи ҳами арзон шидагиай чандиян ана ино 80 сомиян двойкан инаи двойкан 80 сомон хулоса духтаро одам бисёрай шумо успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен